таи чанд соли охир Куктош дар Лигаи олии футболи мамлакат бозӣ мекунад ва даста аз ҳисоби мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорон дастгирӣ меёбад. Аммо имсол дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия аз фаъолияти роҳбарияти даста изҳори нигаронӣ доранд. ба гуфти раиси ноҳия, роҳбарияти Куктош худписандона аз ҳамкорӣ бо мақомот канораҷӯӣ карда саҳми мақомоти маҳаллиро дар нигаҳдошти даста дар Лигаи олӣ ночиз медонад. ин дар ҳолест ки Куктош як ташкилоти ҷамъиятӣ аз рӯи принсипҳои варзишӣ бояд худкифоя бошад. бо ин назардошт роҳбарияти ноҳия ба ин хулоса омад ки Куктошро танҳо дар сурати иваз шудани роҳбарият ва номи даста дастгирӣ хоҳад кард. дар сурати акс дастаи рангон ки як замон дар ноҳия фаъолият мекард дигар бора бунёд шуда ноҳияро дар чемпионат миёни дастаҳои Лигаи дуюм муаррифӣ хоҳад кард. аммо Куктош низ ҳамчун ташкилоти худкифо метавонад дар Лигаи олӣ бозӣ кунад. дар қиёс ба якдигар нофаҳмиҳо дар самти фаъолияти даста мақомоти маҳаллӣ корҳои азнавсозиро дар варзишгоҳи нефти Аник оғоз намуда бар тибқи нақша дар ин ҷо утоқҳои либоси вазкунӣ, утоқи доварон, рӯшноидиҳӣ, панҷарабандии варзишгоҳ анҷом дода мешавад. инчунин ҷойҳои нишасти изофагӣ бунёд шуда шумораи он то 9000 афсонида хоҳад шуд. айни замон дар варзишгоҳи марказии ноҳия таъмир ва азнавсозии варзишгоҳи марказӣ рафта истодааст. ба рӯзҳои наздик ба итмом мерасад. дар варзишгоҳи марказӣ утоқҳои либоси вазкунӣ ва ҷойҳои нишастро бо таъмир мерасонанд. гирди варзишгоҳ панҷарабандӣ карда мешавад. тасмим аст ки дар рӯзҳои наздик ба анҷом расонем. хусусан нисбати ҳуҷра либоси вазкунӣ дастаҳо доваро ва хусусан нисбате ки аз тарафи чап мана чӣ хеле да истодем рӯпарӯи ҷойи нишасти футболбозон боз ҷойи нишасти мухлисон зиёд шуда истодааст. пешниҳодҳоя гуфтем ҳама пешниҳодҳо қабул шид, лекин аз нуқтаи назар то имрӯза нисбати ҳоли мо мегӯем ки яке аз беҳтарин майдон дар мавсими соли 22-23 буд. то имрӯза ягон хел кори аграрӣ накардиянд. аз рӯи гуфтаҳошон ки мекунем кай вақт кам монда истодааст ки бояд ин корҳоро анҷом диҳанд. албатта футбол дар ноҳияи клуби футболи Куктош дар чемпионати Ӯзбекистон ба ин дастаҳои Лигаи олӣ баромад мекунад ва чуноне ки ҳеҷ мо медонем яке аз дастаҳои пурқувваттарин дар рақобатпазир дар буд ҳамихел рақобатпазир мемонад. бовари комил дорем варзишгоҳи марказии ноҳия он ҷое ки дастаи Куктош бозиҳои хонагии худро мегзаронад, таъмири капиталӣ шуда истодааст ва фароғ гашта истодааст. бо 4500 ҷои нишасти дигар илова карда мешавад ва бовари комил дорем ки даста имсол ҳам дар қатори дастаҳои Лигаи олӣ баромад мекунад. дар шаҳри Турсунзода гурӯҳи кории нахуст бо роҳбарияти дастаи Регар ки мавсими гузашта дар минтақаи Душанбе мақоми аввалро гирифта ба Лигаи якуми мамлакатро хат гирифт, вохӯрӣ анҷом дод. ин дастаи ҷавон дар як соли бунёд ба гирифтани 2 ҷом ва рохат ба Лигаи якум шарафёб шуд. аммо ба гуфти роҳбарият даста ҳанӯз барои ширкат дар Лигаи якуми футболии кишвар омода нест ва имсол низ дар Лигаи дуюм бозӣ хоҳад кард. чаро дар Лигаи якум бозӣ намекунем? мо ки дастаи мо нав як сол шуд таъсис ёфтааст, ҳолатҳое ҳастанд ки мо
омода нестем ба он. мо мехоҳем ки камбудиҳои худро ислоҳ карда хубтар дар лигаи якум баромад кунем ва баъд аз он ба лигаи олӣ бароем. мақсади асосии мо ҳамин аст ки камбудиҳоро ислоҳ карда бештару хубтар дар лигаи якум баромад кунем. яке аз машъалдорони футболи тоҷик дастаи Регар Тадази Турсунзода бошад, мавсими гузашта сафи лигаи олиро тарк карда имсол дар лигаи якум бозӣ мекунад. корҳои созандагӣ бошад дар Талко Арена ба гуфти масъулин бо маром идома дорад. ҳозир мо барои мавсими футбол оғозаш ба рӯзҳои наздик монд. мо тайёрӣ дидем, мана майдони футболи мо қариб тайёр, қум пошидем, дору задаги мо. баъд беғарзи вай корҳои сохтумонӣ рафта истааст ки ба кӯшиш дорем ки рӯзҳои наздик ҳамира тамом мекунем. токунун корҳо дар утоқҳои либосивазкунӣ ва ҷойи нишасти мухлисон идома дорад. чаманзори майдон бошад аллакай қумпош шудааст. саршави декабр ба майдон тамоми корҳои аграрӣ, қуми ил, пошидан ҳамаш ба анҷом расид. дорои суперфосфат ҳамаш ба анҷом расид. акун исунаши нигоҳбинӣ нисбати об мондан, нисбати нигоҳбин кардан барои мавсими нави дастаи Регари Тадас барои лигаи якум тайёрӣ дида истоданд. нисбати панҷара ягон мушкилот нест. яке аз беҳтарин панҷараҳои талаботе ки бозиҳои чӣ дар лига чӣ бозиҳои байнулмилалӣ ин Талко Арена мебошад. нисбати рӯшондиҳандаи ин варзишгоҳ қувваи лампо сус мебошанд. ино чӣ хеле ки худошон мана директори клуб пешниҳод карданд ки ино ҳамаш иваз карда мешаванд. аз нисбати табло ягон проблема надорад. ба гуфти дастандаркорон барои иштироки даста дар лигаи якум маблағҳои лозима пешбинӣ шудааст. инак соли чандум аст ки дастаи Шодмони Ҳисор дар лигаи якуми мамлакат бозӣ мекунад ва тамоми будубоши даста аз ҳисоби мақомоти маҳаллӣ маблағгузорӣ карда мешавад. дар вохӯрии гурӯҳи корӣ бо роҳбарияти ноҳия низ таъкид шуд ки барои ширкати даста имсол аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ ва соҳибкорон дар умум 1 миллиону 100 ҳазор сомонӣ пешбинӣ шудааст. дар варзишгоҳи ҷавоне ки майдони хонагии дастаи Шодмон ба ҳисоб меравад, корҳои созандагӣ оғоз ёфта, дастандаркорон тасмим доранд пеш аз оғози чемпионати дастаҳои лигаи якум пурра онро ба анҷом расонанд. он пешниҳодҳое ки он камбудиҳое ки буд мо гуфтем ҳамашро ба худ қайд кардан. ҳамаи инҳо саршавии чемпионати лигаи якум ислоҳ мешавад. нисбати ҳуҷраҳои либосивазкунӣ, нисбати ҳуҷраи доварон, нисбати майдон чӣ хеле ки дидем корҳои аграрӣ, нисбати рӯшандиҳи пешниҳодҳо ҳаст ва дигар пешниҳодҳо мо пешниҳод мекунем ки дар талабот ҷавобгӯ бошад.
ҷавоб бошад. нисбати табло чӣ хеле ки раис гуфтан корбарӣ карда истодаанд ва то мавсими нава чӣ хеле ки гуфтан дастрас мешавад. дар анҷоми ин корҳо ҳатто бозингарони дастаи шодмон низ ихтиёран саҳм мегузоранд. айни замон қумпош кардани чаманзори майдон идома дошта утоқҳои либосивазкунӣ ва шустушу ба анҷом расонида шудааст. аз ҷониби комиссия тавсия дода шуд ки пояи фонусҳои рӯшноидиҳӣ ба ҷои дигар кӯчонида шуда тахфия дода шавад. ба гуфти муовини раиси ноҳия ҳамаи ин корҳо дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонида хоҳад шуд. айни ҳол дар майдон корҳои чаманзоркунӣ аз нав кашондани ил рафта истодааст. масъалаҳои панҷаракунонӣ, масъалаҳои аз нав рӯшноикунонӣ, таъмири дохили ҳуҷраҳои либосивазкунии мухлисон, омода кардани ҷои доварон, нозирон, нуқтаҳои гигиенӣ аз нав бунёд шуда истодааст. барои ҳамаи корҳои ободоне ки ҳозир мо қайд кардем асосан маблағҳо зарурат пеш мебиёяд, асосан аз ҳисоби маблағҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳрисо ва бевосита бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ ин корҳо анҷом дода мешаванд ва барои дар лигаи якуми соли 2024 футболи тоҷикистон бозӣ намудани дастаи шодмони ҳисор аллакай маблағҳо ҳам аз ҳисоби буҷаи маҳал, ҳам аз ҳисоби дастгирии соҳибкорон зиёда аз 1 миллион сомонӣ маблағ аллакай ҷудо гардидааст.